салом бинандаҳои азизи ютуб канали мо. умедворем ки хуб ҳастед ва ин лаҳза қиссаи навбатиро тақдиматон мекунем. подписатсия кардан ва лайк монданро фаромӯш накунед. инак қисса чунин аст. марде дар ошхона нишаста буд. пиру кампире ҳам ворид шуданд. маълум буд ки шароити хуб надоштанд. мард ба пиру кампир таваҷҷӯҳ мекард. кампир ба шавҳараш гуфт: дилам ош мехоҳад. ба андозаи ош пул дорӣ? мӯйсафед гуфт: ин маротиб танҳо шӯрбо хӯрем. маротибаи дигар ҳатман ош хоҳем хӯрд. ҳоло пули ошро надорам. марде ки дар наздикии онҳо нишаста буд ва суханрониҳои пиру кампир ба гӯшаш мерасид, хеле ғамгин гашт. сипас телефонашро аз ҷайбаш баровард ва каме суханронӣ кард. сипас телефонро ба рӯи миз гузошту бо овози баланд гуфт: барои ҳамаи ин нишастагон аз ҳисоби ман ош тақсим шавад. ман фарзанддор шудам. ба пиру кампир ҳам ош оварда шуд ва онҳо низ нӯши ҷон карданд. дуои хайр доданд. ин ҳолатро марди дигаре ҳам назорат мекард. аз байн чанд рӯз гузашт. рӯзе нафари саввумин марди оштақсимкунро бо ду фарзанди калонсолаш мебинад. наздаш меравад ва мегӯяд: ту чанд рӯз пеш дар ошхона барои соҳиби фарзанд шуданат ош тақсим кардӣ, аммо мебинам ки фарзандони калон дорӣ. мард гуфт: аҳвол ва суханронии пиру кампирро шунидам. агар танҳо ба онҳо ош мегирифтам, шояд ба иззати нафсашон мерасидаму онҳоро ғамгин месохтам. ба хотири наранҷонидани онҳо барои тамоми нишастагон ош тақсим кардам. дар тақсимоти садақа бояд чунон рафтор кард ки ба иззати нафси дигаре нарасид. бале, садақа барои шод кардан аст, на барои ғамгин сохтан. пас ҳамеша бо хайру сахо бошед. дастгиру мададгори ҳам бошед. боқӣ зиндагии хушу ободу осуда насибатон. бинандагони азиз, обуна шудан, лайк мондан ва подписатсия карданро фаромӯш накунед.